Ба фикри шумо, рӯзи 14-уми феврал чӣ хеле рӯз аст? Хай, рӯзи ошиқош мегӯянд. Мо дар ин бора чи маълумоти пурра надорем. 14-уми феврал чӣ рӯз аст? Шумо ягон бор тӯҳфа кардагед? Не. Намедонед рӯзи ошиқон? Чанд бор дар умратон ошиқ шудагӣ, ака? Э, хоҳар, ӯ вақтое ки мо ошиқ будему, мисол, ба ин коро сару кор доштем, ӯ вақту ба ин вақт баробар кардан намешавад. Иди ошиқон аст, ба русӣ День Валентин мегӯянд. Намефурам ами ошиқӣ. Намефуратон? Барои чӣ? Ягон бор дилатон шикастааст? Ки шикаст дилатон? Ай бай. Як духтар? Чӣ қадр дилатон шикаст? Шарт нест номашро гуфтан, ҳам ту гӯед, ки чӣ қадр шуд. Рӯзи ошиқон. Рӯзи ошиқон мебоист, ки тӯҳфа мекунед. Тӯҳфа мекунем, секрет. 14-уми феврал аст, пеш аст. Ба фикри шумо, чӣ ид аст? Ва ман боварӣ комил дорам, ки дар кишвари мо ошиқон ин рӯзро бесаброна интизор ҳастанд ва барои маъшуқ ё дилдодаи хеш тӯҳфа ё сухани хубу хуше ҳадя месозанд. Чи 14-ум? 14-уми Рӯзи ошиқона чӣ? Ҳа, рӯзи ошиқон. Дӯст дошта доред? Дӯст дошта ма як қиёмат. Як қиёмат? Чанд қадар? Ҳар ҷо диатай ҳастам. Зан доред? Як аз занатон тамошо кунад, қабратонро мекунад. Рӯзи ошиқон. Шумо қабул доред, надоред, намедонам. Мешава, қабул надорам. Барои чӣ? Барои чи ки ами ида фақат ҳам ошиқҳо ҷашн мегиранд. Ама фақат ошиқон, яъне шумо ошиқ нестед? Не. Иди ошиқон боварӣ надоред? Дурӯғ ҳамаш. Шумо умуман ҳамин идро қабул доред? Хай, чӣ хеле гӯям, ҳар одами замонавӣ бояд қабул кунад. Ҳар одами ҳамқадами замон. Ҳамқадами замон бош мегӯям. Шумо бори аввал ҳамин рӯз ба кӣ ба тӯҳфа кардагӣ будед? Аз занатон метарсед? Основной ин любовь, ҳозир манам писоре, основной это от мужчин зависит, не от нас, от женщин. Мо занакоҳо ҳама вақт нақс дидан мегирем, но большинство от мужчин тоже идет. А то вобастае ки то, что от мужчин много зависит, не от женщин. Мардак агар вай кунад, занакам хушбахт мешавад, занакам хушрӯ мешавад, ҳама занак вобаста. Ягон бор ошиқ шудагӣ? Вай манро нағз намедид. Ба хиёлам, ман ӯро аз ҷонам зиёдтар дӯст доштам. Ҳамон кас, лекин дар бораи ошиқ буданатон хабар буд? Гап мезадед ҳамчун ошиқ? Чанд муддат? Муддати 6-7 моҳ. 7 моҳ. Масалан, духтаракҳои зебо. На собрание свое. Мехоҳем, ки дар собрание шумо иштирок кунем. Вы учителя. Бедор мешавад, ду чимчиқ, тамом. Шӯхӣ боз мо кардем, ҳақиқат надорам. Мардак бисёртар агар зана дӯстдорӣ кунад, занак ҳам хушрӯ мешавад, ҳам хоҳаш мекунад. Ман бештар вақт аз тарафи мухлисонам, онҳое ки бисёр бо сомонаи мо Яъне шумо иртибот мухлис доранд. занонро дар назар доред? Албатта, мухлисзанҳо ба ман дар ин рӯз бисёр тӯҳфаҳо равон кардаги ҳастанд. Агар ки шумо ба илоҷаш бошад, ман аз хонаам меорам ва шумо худ шоҳиди он мешавед. Хай, ҳамин рӯз рӯзи ошиқон аст. Шумо дар ҳамин рӯз ё чӣ тӯҳфа кардагиед? Ҳозира оила шудаги мо ҳаст янгато. Я ҳамсоя курта оварда, заказ карда. Вай занак бузбала буда, ӯ духтар худ занак бузбала буд. Куртоиҳо точки тари заказ карда, и духтай зар ба ӯ размери вай бо камтар кушодтар, вай намегира ва пулша мети. Вай куртаро мегира, мега: «Ин ман дар кора». Ҳамин ба ҳамон курта як сол ҳардумон дар дирин як курта хоб мерафтем. Ишқи муҳаббати мо анаки. Ду каса мепӯшидед ҳамона? Ду каса не, курта кушод буд. Ман кор мерафтам, хай, меомадам ай кор, манам дар дирини куртаи ҳавай дар дирини як курта медаромадем. Бовар кини, хай, дига ҳамин Лайли Маҷнун ай уда ширин намешавад, муҳаббат ширин хом мерафтем. Имрӯз рӯзи ҳаштум. Як савол, як савол, як савол. Это насчет 14 февраля. А, день влюбленных, что ли? Эй, мы пенсионеры, какой влюбленный? Ничего страшного. Эй, святая. Тоже были влюблены. Як савол. Ассалом. Ассалом. Апаҷон, як савол, як савол. Не, ман гап наме. Боре ҳам ошиқ нашудаед? Шумо чӣ? Худо, ягон бор. Хай, мехостед, ки ошиқ шавед? Ки намехоҳад? Шумо мехоҳед? Намехоҳад. Аз Не пеш снимай. рӯзи не накардам. Не снимай. Не, Я узнаю. Аз пеш 14 феврал аст. Ба фикри шумо ин чӣ ид аст? День Святого Валентина. Яъне иди ошиқона? Да. Это впервые в Италии, в острове Сиракуса прошел. Это про Святого Валентина, который простил свою жену, когда он поймал ее с любимцем. Я это хорошо знаю историю. Ну, это праздник очень замечательный, да, но его обычно его празднуют как следует это в странах Европы. Вот для нас это как-то неприемлемо, потому что каждый по-разному воспринимает. Яъне чӣ тӯҳфа ба фикри шумо хуб? Ну, туҳфа Фаромӯш набуд. Намедонам, ба фикрам, нағзбини худам. А, яъне нағз дидани шумо аллакай Да, тӯҳфа аст, тӯҳфаи да, фаромӯш это большое. нашаванда. Пусть влюбляются, пусть влюбляются, пусть влюбляются. Пока молодые, пусть влюбляются. Сняли уже. Не, не, А я не, пока чувствую. на паузе. Пауза, пауза, пауза. Не, сейчас. Я не хочу больше говорить, мы устали, мы собрание идем. Не, не, не. Рӯзи ошиқон. Шумо чӣ хел муносибат доред ба ин рӯз? Мо аллакай оиладор. Фақат ҳамин ишқу муҳаббат дар дил буд, дар ин симак набуд, хай набуд охир. Оиладор ҳам ошиқ аст, ошиқ шавҳар аст. Чӣ муносибат доред шумо ҳамин идро? Дар қабул оила доред? аллакай вақти солҳо мегузарад, байни якдигар дигар ошиқини, дигар якдигарфаҳмӣ мемонад. 14 феврал чӣ тӯҳфа гирифтагиед? Бовар кунед, ҳеҷ гирифта нест. Ҷавон будед, ошиқ будед? Не, мо не, мо бо хости падару модар оиладор шудагем. Хай, шавҳар кардед, ошиқ шудед? Ой, албатта, фарзанд аз куҷо пайдо мешавад? Не, лекин тӯҳфа Ира ман аки ошкор кунам, камтар айб. Ҳеҷ гоҳ не? Ҳамагӣ чанд маротиба ошиқ шудед? 19 маротиба ошиқ шудам, рости гапро мегӯям. Ҳисоб кардед? Албатта. Ба ҳар ҳол ошиқи шавҳаратон будед? Не, набудаги чӣ хел гӯям? Ҷавоное пурсе, ин ба ҷавона. Кадагему давраи мактаб. Яъне дӯстдухтар доштед? Вақт. Ман бисёр бачаи узбек. Аз Баъзан кадом якҷоя мекардем. тӯҳфаи шумо бисёртар хурсанд шудагӣ, ки фаромӯш намекунад, ният дорад, ки аз вай да беҳтар шаваред? Кози бисёртии хурсандӣ ва ё ҳамин аз гул. Гул? Худашон гул ҳастанд, бо гулро дӯст медоранд. Э, тӯҳфара бигӣ, агар материалҳои хушрӯро ба зеба ҳанӯӣ мефурӯхтанд, меқапидам, ҷарима мекардем. Якум бор аки ман ба номи Я занак барин. Гуфтам, ман мира бар ман як кирта кунам. Овард, дид, маъқулш нашид, гуфт, ки ман баъд хафа шуд. Чӣ тӯҳфа карданӣ? Ягонта соати нағз, ки ҳамин вақт аз рӯи соат муайян кунам. Ягон соати тиллои неку хеле хеле не. Барои занатон чӣ таманниёт дорем ба муносибати рӯзи ошиқон? Ҳамаи ҳамеша сарбаланд, зебо, дар зиндагӣ ҳам муваффақият мехоҳем, ҳам фикр бошанд, мефаҳмидагӣ бошанд. Таманно ҳама қадр дорем, ки зиндагиро нағз бинам, ки ҳамун хизмати падар модара кунам. Тамом, мо розием дигар. Розӣ ҳастед? Мо афсӯс, розӣ бошед. Аз ҳамон лаҳза дигар ягон Не, тӯҳфа не. накардед? Точно ҷоша гав мезанам, оста ба мра мегзари, инта медрои, ба исмера ходок мефурӯшам. Зани шумо? Амҷа я дуконча дорам, айдак уҷада. Охи, ҳамон куртаи аввалине ҳамроҳи шавҳаратон мепӯшидед, дар бораи ҳамон кам така мезадед? Не, аки ягон ёша пурсе, мара напурсе. Ой, анор, анор, биё ба болинам, Шабнам гули нор, биё ба болинам. Ой, анор, анор, биё ба болинам, Шабнам гули нор, биё ба болинам. Нор, биё ба болинам, ой, дар шаби тор, биё ба болинам, Шабнам. Оила Тҷ, садранги зиндагӣ. Ба сомонаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед.